дар бозии чорякфиналии мусобиқаи калони футбол барои дарёфти ҷоми «Контакт» дар варзишгоҳи марказии шаҳр дастаҳои «Контакт» ва ҷамъиёти диёти «Колканд» қуввозмоӣ намуданд. тавре интизор мерафт вохӯрии ин дастаҳои пурқувват хеле ҷолиб ва тезу тунд сурат гирифт ва ҳаводорони сершумори футбол ки ба ҳавои боронӣ нигоҳ накарда ба варзишгоҳ омада буданд аз тамошои он ҳаловат бурданд. вохӯрӣ бо ҳуҷумҳои пайдарпай ва тарафайни дастаҳо оғоз гардид ва рангину шавқовар сурат гирифт. ҳарчанд ки бозингарони ҳарду даста ҳам маҳорати хуб ва бозии ҷолиб нишон доданд, вале 90 дақиқаи вохӯрӣ ғолибро муайян карда натавонист. давоми 15 дақиқаи аввали иловашуда низ футболбозони ҳарду даста ҳам натавонистанд тӯбро вориди дарвоза кунанд. танҳо дар дақиқаи 111 вохӯрӣ ба бозингари рақими 12 дастаи «Контакт» Муҳаммадазиз Раҳимов муяссар гардид ки нахустин шуда ҳисобро дар бозӣ кушояд. дар дақиқаи 119 бошад ҳамдастаи ӯ Абдуманони Ҳоҷӣ тӯбро вориди дарвозаи ҳарифони худ намуда ҳисобро ба 2-0 расонд. агарчанде футболбозони ҳарду даста ҳам бо нишон додани ҳунарнамоии хуб ба тағйир додани ҳисоб кӯшиш намуданд, вале то охири бозӣ ҳисоб дигар тағйир наёфт. маврид ба зикр аст ки бозингарони дастаи футболи ҷамъиёти диёти «Колканд» дар ҷараёни мусобиқа ҳунарнамоии хуб нишон доданд ва яке аз довталабони асосии ғолибият дар ин қувваозмоиҳо маҳсуб меёфтанд, вале дар ин рӯз барояшон вақт омад накард. ҳамин зайл футболбозони дастаи «Контакт» вохӯриро бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи худ анҷом доданд ва имкон пайдо намуданд ки қувваозмоиҳоро барои ғолибият дар мусобиқа идома диҳанд.